ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карданд, ки мо қабул кардем пешкашто мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марамат шумо сурат маълумотша дар WhatsApp имои экраномада рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда, эълонда, яъне ки рекламада мегузорем. Дар имза хона рӯй кардан аз территорияи Душанбе, аз территорияи шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, ноҳияи Данғара, шаҳри Бухтадсуни азиз ва тарафҳои Ҳисор, Ваҳдат ва тарафҳои Турсунзода ва Кӯлоб ва Данғара. ва инчунин якхонага, духонага, сехонага аз территорияи Душанбе, шаҳри Бухта, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор ва дигар тарафҳо квартира рӯй кардагӣ ҳастанд. Хонаҳои заминӣ ҳастанд, замини холӣ ҳастанд ва квартира ва дигар чизе лозиме ки мо қабул кардем ва пешкашто мекунем. ва дӯстони азиз, курси имрӯза бошад 119 сомону 50 дирҳам ҳастаем. ва бозам мега кадом метавонем ки мисоли ягон чизи фурӯш дорем, фарқ надорад хонаи, замине, квартира, чизе ки барои фурӯшӣ бошад, ватсап мо 24 соат кор мекунем, метавонем ки рӯй кунем, мо реклама мекунем. ва кадоми шумо ки дар навори мо наёфтед хонаи маъқулитона, дар комментария мо нависед ки аз куҷо ба шумо хона, замин, квартира лозим аст, мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. мегзарем ба навори имрӯза марамат рафтем. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки сирочная қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, яъне ки дар деҳаи Истиқлолда, яъне қишлоқи Истиқлолда, шаҳри Ваҳдат. барои калонатон ҳамагӣ 3-4 миллион роҳ аст барои главнира. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 5 дар хона кардагӣ ҳастае ки об, свет ҳастае. Симоша монтаж кардагӣ ҳаста, фақат пайваст мекунем. гирди хона маҳкама бо ҷои хеле, мақсад ки роҳгузара мондагӣ аст. гирди хона маҳкама бо гирди хона хеле ба пушти хона ва пури хеле барои тов хӯрдан ҷо ҳастае. дӯстони азиз, як халедор, ҳаммом, кухни, подвал, дӯстони азиз, дурушта, яъне ки кухни, баня ҳамаш дурушта ҳастае, бо дар берунам дорад отдельно. ҳам дуруда аст, ҳам берун ҳастае. дута подвали калон дӯстони азиз дорад, анҷомхона дорад, ҳоҷатхона дорад дӯстони азиз, ҳам берунда ҳастае, ҳам дурунда ҳастае дӯстони азиз. хонаҳо ҳар як кадомшон шкатур кардагӣ ҳастае, монтаж, яъне ки симои барқаш пайваст кардагӣ ҳастае дӯстони азиз. гирди хона чӣ хеле кутум маҳкам ҳастае, боз барои вакруг, барои роҳ, барои гузаштан, барои тов хӯрдан гирди хона ҳастае. ва дастрошна фурӯхта мешавад бо нархи ҳамагӣ 300 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила мекунем ва якчанд ҳам дарахтонам дорад. лаби роҳ то лаби главни раҳа ҳамагӣ 3-4 минут роҳ ҳастае. дастрошна чӣ хеле гуфтум, нархи хона 300 000 сомонӣ ҳастае, боз аз ҳамин нархи гуфташон муомила мешавад. ин ҳамин рақамҳои мегафони ҳисобшона ки 24 соат кор мекунад. дӯстони азиз, хона чӣ хеле дестем бо ғишти пухта ҳастае, беҳуният расходи калон ва проектҳои нав катияе. ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед нагар, марамат занг занед, ба шумо фаҳмода метавонад ва арзонам мекунанд срочна. мегзарем ба дем хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае, срочная қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пушти бозори Ховарон, пушти тест аст дӯстони азиз. шаҳри Душанбе, пушти бозори Ховарон, пушти тест. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки ду хона кардагӣ тайёр ҳастае дӯстони азиз, ду хонаи калон ҳастае, об, свет ҳастае. гирди хона маҳкам, ҳуҷҷат дӯстони азиз дорад. калидор, подвал, кухни, баня, ҳоҷатхона дӯстони азиз ҳама чӣ дорад ва якчанд амуд дарахтони мевадиҳандае ки уже ҳосилдиҳанда дорад. дӯстони азиз, барои калон наздик ҳастае, мактаб, бозор, мақсад чизи лозимӣ дар наздики шаҳри об, свет, пасияни ҳастае ва ремонтҳои хона 100% ва ҳуҷҷатам дорад. хона мегӯяд дастрошна фурӯхта мешавад бо нархи 510 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила мешавад. ин территория ҳамин ҷое ки мегӯем ҷои зура 1 сотиқи замин қариб ки $10,000 аст. 1 сотиқи замин. хоб дар инҷа 6 сотиқ замине ки темболи хунахош тайёра, ҳуҷҷат дорад, гирдванаш маҳкамаи ҳуҷҷатхона, ошхона, баня, ду хона дига калон тайёр аст, боз баракам дорад. 510 000 сомон аст, боз мегӯяд муомила мекунем, срочна фурӯхта мешавад. оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед нагар, якумаш рақамҳои Вавилон Россия ахираш 78 кор мекунад, дуюм рақамҳош рақамҳои Россия ахираш 75, инашта WhatsApp дорад. ва дӯстони азиз, вариантҳои алиширам дорад. ба ягон духонага мега алиш мешавад аз Душанбе ва ба хона метавонед ки пешкаш кунед ки ба духонага квартира алиш мешавад, метавонед бо вариантона пешкаш кунед дӯстони азиз. бозор ҳамаш дар наздикиш аст, марамат срочна бо арзон мешавад, метавонед занг занед. мегзарем ба сеюми хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пеши мошинбозорда.
3 сотиқ замин маслиҳат дорад, ки 3 дар хона кардагӣ ҳастанд, ки хонаҳои барака, ҳоҷатхона, ошхона, баня ва якчанд ҳам дарахтон, гирдванаш маҳкам ва обсоита нархаш мегӯяд 220 000 сомонӣ ҳастад. Шаҳри Душанбе пеши мошин бозор даҳад. Дӯстон нархи хона 220 гуфтед, бо хай қатиқчон мақсад ки бо гап мезанен ва рақамош насад мегафон оиди ами хона бо маълумотои зиёди хоҳен агар фаҳмидан шумо занг занед ҳамаша ба шумо фаҳмода метавад фақат барои одамони харидор. Замини шумо хай майда буда ва хонаҳои бараки ремонтдор кардаги ҳастад барои зиндагитон мешавад. Ягон савол ягон маълумоти иловагӣ бошад фақат метавонед ки занг занед. ва кадои шумо хали хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед ки замин, квартира, ягон мошин, ягон техника, ягон компания, ягон аппарат хоҳен дар фурӯш дар реклама монад барои эълон марамат дар рақамҳои 885 12 20 20 WhatsApp, имо, Telegram тун азиз дорад. 24 соат WhatsApp-ош кор мекунад. Марамат ягон чизи фурӯшӣ боша рӯй кунем, мо рекламада мегзорем. Ва лайкора фаромӯш накунед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастед дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корғун. Аз бозори Корғун мегӯяд як 800 метр мегӯяд поёнтар дӯстон азиз, наздикии гимназияда. Якхонага квартира ҳастад, ки дар сеюм мушоина қарор дорад, ки 36 квадрати метр. Ремонт дорад. Об, свет ҳастад. Дастрочна мегӯяд фурӯхта мешавад дӯстони азиз бо нархи 280 000 сомонӣ, ки боз мегӯяд муомила мешавад. Квартира дар сеюм ошо дӯстони азиз об, свет мегӯяд ҳастад. 280 нархш арзон аст, хай якхонага 36 квадрат бо муомила мешавад. оиди ами квартира шумо ягон маълумоти зиёди хоҳед, ягон конкретна харидор ки бошед, занг занед, рақамҳои мегафони ҳисобшуда прамой то қарақами холияем, занг занед, маълумотои пурра ва аниқа аз ҳамин рақамҳо гирен. ва бозам мегӯям кадометон ки дар навори мо агар наёфтед хонаи маъқулӣ, квартираи маъқулӣ, замини маъқулӣ, дар комментария танҳо нависед ки аз куҷо ба шумо хона, замин, квартира лозим аст, мо дар видеои оянда гуфтагӯи шуморо ҷудо карда пешкаш мекунем. шумо ба хотири меҳнати ма як лайки разанед, фаромӯш накунед, навора то охираш тамошо кунед ва лайк разанед ва навори моро подписаш кунед. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар 4-ум микрорайон даҳад. Духонага квартира ҳастад, ки дар 5-ум мошина қарор дорад 50 квадрати метр. Боб, свет, таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва бо чизое ки мо номбар мекунем фурӯхта мешавад. Кондитсионер дӯстон, кондитсионери гре дорад, қатишон мегӯяд меиста, телевизорои Samsung, халадильникои Samsung дӯстони азиз ҳастад ва ҳастад стиральни машина, хоб кухни гарнитур ҳастад, спальни гарнитур аст дӯстони азиз, инем хел чӯш мегӯяд, қатиш меиста. танҳо мегӯяд пули нақдкатӣ фурӯхта мешавад, алиш намешавад. нархи квартира 310 000 сомонӣ ҳастад, ки боз мегӯяд муомила мешавад. омада мегӯяд аз пеш бинед, маҳқотон шид, бо арзон мекунем ва ремонтшам ремонтҳои беҳтаринае. хай ҳамаи шароитош муҳайё буда дӯстони азиз. оиди квартира шумо ягон маълумотои зиёдӣ хоҳед, ягон саволои зиёдӣ боша, прамои рақами мегафони соҳибшунаем, занг занед, маълумотои соҳибшуна аз соҳибаш гиред. лайкҳои нав аз тарафи шумо мондан ва чӣ хона ки лозима нависед шумо дӯстони азиз, мо аз тарафи мо мондаам. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Синод дӯстони азиз, доми масҷидро гӯяд ки Зарнисол дӯстони азиз уголдо. духонага квартира ҳастад, ки дар шашум мошина қарор дорад 42 квадрати метр. нархи квартира мегӯяд 295 000 сомонӣ ҳастад, боз мегӯяд муомила мешавад, медоред фақат зиндагӣ мекунед дӯстони азиз. угловой дай Зарнисол, угловой дӯстони азиз, лаби роҳ да. метавонед ки бо аниқа да гиред кадом домаи чӣ хел аст дӯстони азиз, 295 000 сомон аст, рақамош аст мегафони соҳибшон. оидем квартира ягон маълумот хоҳед агар марамат занг занед, бо ҳамин якка чанд хел варианти дигарам квартира дорад, метавонед ки маълумотои пурраша гиред. фақат суми холия нашуд, алиши занг назанед, нашуд бисёр арзон мекардаги занг назанам мегӯяд, фақат хайдурохташон нишон медиҳанд ки чӣ хел квартира бо маша фаҳмода метиҳанд марамат. дӯстони азиз, шумо дам агар ягон реклама боша бозам такрор мекунем, мисол хонаи заминаи квартира марамат дар рақамҳои болобуда 20 дар рӯи реклама мекунем, кадоме ки хона харед нависа пешкашаш мекунем. навора хоҳиш мекунем ки дар навора дар рафиқото силкаша падилсаш кунем, ки барои мо муҳим аст. кадоме ки мисол хона хар ҳастаем, силкаи навори моро дар рафиқатон падилсаш кунем. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастад дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар ҷамоати деҳоти Куруксойда.
8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 хона кардагӣ аст ки хонаш бардоштага шикаторшам кардагӣ аст хона қариб ки тайёрае. нархаш мегӯяд 85000 сомонӣ аст. боз мегӯяд муомила ва савдо ҳам дорад. бо метавонед маълумотои аниқша гирем. ноҳияи Дангра, ҷамоати деҳоти Курксой. 8 сотиқ замин аст, 3 дар хона кардагӣ 85000 сомонӣ аст. метавонед маълумотои пурра ва аниқша аз рақамҳои пӯйда мегафон аст. занг зада худтон гирем. Анисун азиз, сирошра марамат метавонед занг занед. мегзарем ба 8-ум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар маҳаллаи Борбад. духонага квартира аст ки дар 4 мошина қарор дорад. 40 квадрати метр, доми 6 ҷойгир аст азиз. ремонтош мақсад ки на зурай на бези ва средня дом ремонтои мақсад ки пешина аст барои миёна гӯем. ва нархаш мегӯяд таъҷилан мегӯяд фурӯхта мешавад 160000 сомонӣ аст. бо хай қати хучот муомила мекунед. нашод ҳуҷҷаташ намедонам ягон чиз нагуфтям. духонага дар 4 мошина 40 квадрат, нархаш 160 бо муомила доштаем. оидаем квартира шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдӣ хоҳед, агар фаҳмида прамои рақаму мегафони соҳибшунаи занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмода метавад ва арзона мекунад. дӯстон азиз, мехоҳам маълумот ба шумо расонидем. марамат дига маълумот чахтон гирен, лайкро занед ва навро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 9-ум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Ваҳда дар кӯчаи Туграл гуфтагӣ аст, тец ситорада. духонага квартира аст ки дар 4 мошина қарор дорад. 45 квадрати метр. ремонтош ремонтои замон дӯстон азиз. хоб шаҳри Ваҳда да кӯчаи Туграл бо об свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. нархи квартира мегӯяд 280000 сомонӣ аст. боз муомила дорад. 280 бо муомила дорад. оиди квартира шумо ягон савол, ягон маълумоти дига хоҳед, агар фаҳмида шумо занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метавад ва арзона мекунанд. чӣ хона, чӣ замин, чӣ квартира ки лозиманд дар комментар нависед, мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. мегзарем ба 10-ум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати деҳоти Комбинат гуфтагӣ аст соҳибшон. духонага квартира аст ки дар 1 мошина қарор дорад. доми 5 ошона аст ки 40 квадрати метр. дар 1-умаш қарор дорад. дар 1 мошина қарор дорад. бо об свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва обош мегӯяд 24 соат ҳаст. алиш намешавад тоқас шуми холӣ наққатӣ. нархи квартира 178000 сомонӣ аст. боз муомила дорад. 178 муомила дорад. духонага дӯстон азиз бо чизе чорашкати фурӯхта мешавад. шаҳри Ҳисор, деҳаи Кабинат. оидаем квартира шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдӣ хоҳед, агар фаҳмидан барои ин квартира прамои рақамҳои нами павилёни соҳибшуна оидаш ягон маълумот хоҳед, агар марамат занг занед. лайкро занед. дӯстон азиз, навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 11-ум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки бо фундаментош рехтагӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳда дар ҷамоати Боронов, деҳаи ҷавонон дӯстон азиз, шаҳри Ваҳда. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду дар хона фундамент рехтагӣ аст. калон ки боз калидор ошхона баняш кардӣ. гирдванашта одамо зиндагӣ дорам. ҳай мақсад ки свет чамаст, обшамаст, фақат ки мегзарони фундаментош бардоштагӣ бо арматуркати. нарша мегӯяд 67 мегӯяд бо мегӯяд муомила мекунем. нархи замин 67000 сомон аст. боз муомила дорад. сон аз заборошам рехтаги аст. қадри фундаментош оида ин хона шумо ягон маълумот хоҳед, агар на боз документошам будай, на рақамошон аст, мегафон занг занед, маълумоти аниқа пурраша аз соҳибашон гирем. шумо дар хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан боша рӯйкунем, мо реклама мемонем. кадом то ки хона хараи нависе пешкаш мекунем. ин буд навори имзои мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи